намояндагони ҷамоати яҳудиёни Бухоро дар Иёлоти Муттаҳида ва Исроил ба паёми видеои овозхони шинохтаи o'zbek Юлдуз Усмонова дар робита ба вазъ дар атрофи Фаластин бо хашм муносибат карданд. намояндагони ҷамоат мегӯянд, ки Усмонова бояд аз мардуми Исроил дар хусуси изҳороти яҳудситезаҷӯии худ узрхоҳӣ намояд, менависад Озодлик. дар мусоҳиба бо хабарнигорон баъзе аз яҳудиён даъват карданд, ки Юлдуз Усмоноваро аз унвони ҳунарманди мардумӣ маҳрум намуда шавад. Isroilliklar, yahudlarimiz bilsinki. ёдрас мекунем, ки 13 май Юлдуз Усмонова дар инстаграми худ ба муносибати фарорасии Иди Фитр паёми табрикотӣ фиристод, ки дар он аз рӯйдодҳои Фаластин низ ёдовар шуд. овозхон бо мардуми Фаластин изҳори ҳамраҳӣ кард ва гуфт, ки агар лозим ояд омода аст барои Фаластин мубориза барад. дар хусуси мардуми Исроил ҳарф мезананд. ман онҳоро ҳамчун давлат қабул надорам, зеро онҳо хуб медонанд, ки истилогаранд. инсон дар давоми умр танҳо як маротиба мемирад. агар зарур ояд мусулмонони Фаластин моро даъват кунанд, мо барои ҷанг ҳозирем. бигзор яҳудиён фикр накунанд, ки мо бо худ овора ҳастем. агар зарур бошад мо муттаҳид мешавем. фаластиниҳо қаҳрамони мо ҳастанд. онҳо ин сарзаминро муҳофизат мекунанд ва барои он мубориза мебаранд, гуфт Юлдуз Усмонова дар инстаграми худ. аллакай дар паёми дуввуми худ бо забони русӣ овозхон аз яҳудиёни тамоми ҷаҳон талаб кард, ки хунрезиро боз доранд ва ҳадди аққал аз мусулмонон барои он коре, ки саҳюнистон анҷом доданд, узр бипурсанд. Я так думаю. Мы, мусульмане, обижены, что каждый праздник вы нам устраиваете какую-то бомбежку там. ҷолиби диққат аст, ки идораи рӯҳонии мусулмонони Ӯзбекистон дар ин бора танҳо рӯзи 20 май изҳорот дод. дар он аз нигарониҳои умумӣ аз ҳодисаҳои Фаластин изҳори назар карда, инчунин зикр карда шудааст, ки Масҷиди Ақсо яке аз 3 масҷиди муқаддасе мебошад, ки дар манбаъҳои исломӣ зикр шудаанд. ҷомеаи байналмилалӣ борҳо зарурати ҳалли мусолиматомези муноқишаи Исроил ва Фаластинро тибқи қонунҳои байналмилалӣ таъкид кардааст, гуфта мешавад дар изҳорот. shu kunlarga yetkazganligiga shukronalar aytib, hayit namozini ado